тоҷикистон маркази калони яхбандии муосир дар осиёи марказӣ маҳсуб меёбад ва пиряхҳое ки дар қаламрави он қарор доранд на танҳо анборҳои танзимкунандаи шоридани оби дарёҳо ва иқлим мебошанд. пиряхҳо ва барфҳои доимии тоҷикистон сарчашмаи асосии таъмини оби дарёҳои ҳавзаи баҳри Арал мебошанд. дар тоҷикистон беш аз 8000 пирях мавҷуд аст ки қариб 8% тамоми масоҳати мамлакатро ишғол мекунад. дар пиряхҳо қариб 550 километри мукааб оби ширин ҷамъ шудааст ки қариб нисфи оби ҷории дарёҳои тоҷикистонро ташкил медиҳад. дар замони муосир тавре маълум аст масъалаи ҳифзу нигаҳдории ин манбаи оби ширин назди кишварҳои дорои чунин захираҳои бузургу нодирро ба миён гузоштааст, аз ҷумла барои кишвари мо Тоҷикистон, ки дар миқёси Осиёи марказӣ кишварест дорои захираҳои бузурги обӣ. тавре ба ҳамагон маълум аст, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини соҳиби истиқлолӣ, яъне аллакай 30 сол пеш, масъалаҳои марбут ба иқлиму ҳаво, обу захираҳои обиро дар меҳвари асосии сиёсати худ қарор дод ва инак тӯли 30 сол аст ки дар ин самт пешгому пешоҳанги кишварҳои сайёра аст. бо назардошти муҳимияти масъалаи ҳифзи захираҳои обии ҷумҳурӣ, ҳукумати кишвар ҷиҳати боз ҳам омӯзиши амиқу тадқиқотҳои асосноку возеҳ ва ҳифзу нигаҳдории захираҳои обӣ, пиряхҳо дар раванди дегаргунии иқлиму гармшавии ҳарорати бесобиқа дар асри 21 соли 2010 дар идомаи мантиқии ташаббусҳои ҷаҳонии пешниҳоддоштаи худ дар масоили ҳалли муаммоҳои экологӣ ва пешниҳоди чораҳои зарурӣ баҳри бартараф намудан дар самти ҳифзи пиряхҳои кишвар барномаи давлатиро оиди омӯзишу ҳифзи пиряхҳои Тоҷикистон барои давраи солҳои 2010 то соли 2030 қабул ва мавриди амал қарор дод. барномаи мазкур ба тамоми вазорату идораҳои дахлдор пешниҳод гардида то ин ҷониб корбарӣ дар ин самт рафта истодааст. дар қатори дигар вазорату идораҳо, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ яке аз иҷрочиёни калидии барномаи мазкур ҳастанд. бояд қайд намуд, ки Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи ҳифзи муҳити зист имрӯзҳо бисёр корҳои зиёдеро анҷом дида истодааст, то ки ҳаёти осудаи аҳолии кишварро дар қатори дигар ниҳодҳои давлатӣ таъмин намояд. дар ин равон махсусан бояд қайд намуд, ки барномаи давлатии омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 ки таҳти қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2010 қабул гашта буд, яке аз паҳлӯҳои муҳими соҳаи ҳифзи муҳити зист мебошад, ки барои пешбурди корҳо ҷиҳати ҳисоб гирифтани ташаккули обҳо, дарёву кӯлҳои ҷумҳурӣ, аниқ муайян намудани захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат менамояд. мавриди зикр аст, ки мақсад, муҳтаво ва нақшаву чорабиниҳои барномаи омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 дақиқона пешбинӣ гардиданд ва аллакай 10 сол аст, ки чорабиниҳо мушаххасан аз рӯи бандҳои барнома амалӣ гардида истоданд. барнома ба солҳо тақсим шудааст, ки то соли 2021 дар ҳама ҳавзаҳои дахлдоре ки дар барнома дарҷ гардида буданд, мутахассисон аллакай корҳои тадқиқотӣ омӯзишӣ гузаронданд. аз соли 2022 инҷониб то соли 2030 пешбинӣ шуда якчанд ҳавзаҳои калидии дигар низ ба нақша гирифта шудааст, ки дар онҳо дар солҳои оянд низ мутахассисон корҳои илмӣ тадқиқотӣ гузаронд метавонанд аллакай вазъияти тамоми пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистонро баҳо дода вазъияти захираи обии Осиёи марказиро низ пешгӯӣ карда тавонанд. бояд қайд намуд, ки рафти татбиқи барномаи мазкур ба таври қаноатбахш идома дорад. айни ҳол мо хеле ки медонем, аллакай 60% он бандҳои нақша чорабиниҳои ҷиҳати татбиқ намудани барномаи мазкур аз худ карда шуданд. яъне агар дар умум маблағи умумии татбиқи барномаи мазкур 25 миллиони 367 ҳазору 500 сомониро
ташкил диҳад, мо гуфта метавонем ки то имрӯз аз ин миқдор 15 миллиону 94 ҳазору 495 сомонӣ аз худ карда шудааст, ки ба ҳисоби фоиз ин қариб 60%-ро ташкил медиҳад. мақсади барномаи мазкур омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 мебошад. зарурати ба нақшагирии чорабиниҳо аз ҷиҳати муҳтаво ва ҳаҷм мушаххас барои таъсиси низоми самарабахшии мониторинги яхшиносӣ, ҳолати пиряхҳо ва барфҳои тамоми ҳавзаҳои дарёҳои ҷумҳурӣ, ҷиҳати ба таври фаврӣ қабул намудани чораҳои самарабахш оид ба паст намудани таъсири оқибати тағйирёбии иқлим ба одамон ва иқтисодиёти мамлакат ва минтақа пеш омадааст. ҷиҳати амалӣ намудани барнома бо мақсади омӯзиши қонуниятҳои тақсимоти боришот ва қабати барф, шароитҳои ташаккули тармаҳо ва ҷараёнҳои сел, реҷаи обуҳавосанҷии дарёҳо, обанборҳо, пиряхҳо, зарурати таъсиси маркази яхшиносӣ ва обуҳавосанҷии ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст дар мақсад ва вазифаҳои барномаи мазкур. дар самти омӯзиши захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне муайян кардани ҳолати онҳо барои пешгӯӣ кардани оянд, дар самти гидроэнергетикӣ корҳо пурзур кардан, дар самти кишоварзӣ, барои ҳама ин корҳоро пурзур кардан, аввал мо бояд манбаи ғизоии обҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, яке сарчашмаи ғизоии обии ҷумҳурии Тоҷикистон Осиёи марказиро мо низ бояд аз худ кунем, яъне пурра мавриди омӯзиш қарор дод, ҳолати он дар кадом ҳолат қарор доштани онҳо мо бояд донем, ки соли 2009 пешвои миллак дар яке аз маҷлисҳои созмони Милали Муттаҳид зарурати бо назардошти вазъияти тағйирёбии иқлим, бо назардошти ҳифзи захираҳои обӣ пешниҳод намуданд, ки бояд як бунёди ҳифзи захираҳои обӣ, яъне бунёди пиряхҳо ба роҳ монда шавад, ки дар доираи он мутахассисон тавонанд вазъияти кулли пиряхҳои на танҳо ҷумҳурии Тоҷикистон, балки Осиёи марказиро омӯхта барои дар оянда пешгӯӣ кардани вазъияти онҳо ба роҳ монда шавад. Ин яке аз сабабҳои асосӣ гардид, ки дар соли 2010 аз тарафи мутахассисони агентии обиҳавошиносӣ ва Кумитаи ҳифзи муҳити зист барномаи мазкур омода гарда ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид, ки моҳи сентябри соли 2010 таҳти рақами 417 ин барномаи мазкур қарори ин барномаи мазкур қабул гардидааст. дар амалишавии чорабиниҳо дар оғози барнома ва қадами аввали иҷрои бандҳои барномаи омӯзиш ва ҳифзу нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон аз соли 2010 то соли 2030 яке аз чорабиниҳои асосӣ аз шӯъбаи гидрографии экспедитсионии агентии обуҳавошиносӣ ба маркази яхшиносӣ ташкил намудани шӯъба буд, то он ҳамчун марказ кору фаъолияти худро ҷонок намуда дар иҷрои бандҳои барнома, омӯзиш, таҳқиқ, экспедитсияҳо кору фаъолиятро пеш барад. дар давоми 10 соли гузаштае ки аз аввали таъсисёбии барнома то соли 2021 дар дораи барнома худи агентии обиҳавошиносӣ ба як қатор пешравӣ, яъне ба ҳадафҳо ноил гардид. Яъне яке аз чунин ҳадафҳо ин таъсис ёфтани худи маркази яхшиносӣ, яъне аз шӯъбаи гидрографии экспедитсионӣ соли 2014 марказ таъсис ёфт. Инчунин дар доираи таъсис ёфтани худи марказ фаъолияти ин марказ аз пешина дида боз ҳам ҷонноктар гардид. Дар марказ ба роҳ мондани усулҳои нави тадқиқоти пиряхҳо, яъне истифода бурдани яке аз усулҳои омӯзиши худи пиряхҳо, яъне баланс масса низ ба роҳ монда шуд. Тадқиқоти пиряхҳо бо усули аксҳои кайҳонӣ бо барномаҳои гигис технологияҳо дар марказ ба роҳ монда шудааст. Инчунин дар баъзе бандҳои барнома на танҳо самти пиряхҳо дарҷ гардид, яъне дар баъзе бандҳои барнома самтҳои метеорологӣ, равандҳои синоптикӣ, гидрологӣ низ дарҷ гардида буданд, ки айни ҳол мо метавонем гуфт, ки дар агентии обиҳавошиносӣ ин самтҳо ба дараҷаи олӣ айни ҳол кор ва фаъолият карда истодаанд. чун гуфтем, маркази яхшиносӣ дар заминаи шӯъбаи гидрографии экспедитсионии агентии обуҳавошиносӣ соли 2014 ташкил гардид. маркази яхшиносӣ, ки то соли 2014 ҳамчун шӯъбаи гидрографии экспедитсионӣ фаъолият мекард, соли 2021 аз фаъолияташ 65 сол пур гашт. ба андешаи мутахассисон, омӯзиш ва тадқиқотҳои имрӯзӣ безамина ва маълумотҳои солҳои қабл барои муайян намудан,
آموزش، مقایسه، تحلیل خیلی دشوار است. با استفاده از معلومات 65 سال به دست آورده، متخصصان مرکز می‌کوشند تا در اجرای برنامه آموزش و نگهداری پیریخ‌های تاجیکستان برای سال‌های 2010-2030 و هدف‌های سازگار آن رسیده باشند. امروزها در مرکز متخصصان از حساب جوانان صاحب ملکه و صاحب تخصص جلب گردیده با استفاده از تکنولوژی معاصر کارهای اکسپدیسیونی و تحلیل و تحقیقات پیش برده می شود. قید کردن با مورد است که سال 2010 از طرف متخصصان اگنتیه با شناسی کمیته حفظ محیط زیستی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه آموزش و حفظ پیریخ‌های تاجیکستان برای سال‌های 2010-2030 آماده گردیده با حکومت جمهوری تاجیکستان پیشنهاد گردید. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان برنامه مذکور تصدیق گردید. از سال 2010 تا این جانب در دایره بندهای برنامه متخصصان مرکز یخشناسی اگنتیه با شناسی بسیار کارها را با انجام می‌رسانند. مثلا قید کردن با مورد است که همه سال‌ها طبق اجرای بندهای برنامه دولتی متخصصان مرکز با اصول پیاده در حوزه دریای جمهوری، در حوزه دریای ورزاب، حوزه دریای زرافشان، حوزه دریای غوند و غیره کارهای برفچینکنی با اصول پیاده می‌گذرانند. مقصد از گزاراندن کارهای برفچینکنی با اصول پیاده در آن است که بعد از انجام دادن گزاراندن کارهای برفچینکنی با اصول پیاده این برای که در دوره وگتاسیونی پیشگویی کردن سطح آبی دریاها می‌باشند که این معلوماتی که بعد از گزاراندن کارهای برفچینکنی معلومات را ما گرفته کارکرد می‌کنیم و شعبه آبشناسی اگنتی با شناسی پیشنهاد می‌نماییم. از طرف شعبه آبشناسی اگنتی معلومات‌های ما کارکرد کرده می‌شود در دوره وگتاسیونی پیشگویی سطح آبی دریاها می‌گردد. مرکز یخشناسی اگنتی با آبشناسی پیشگویی نمودن خفی سر زدن آفت‌های طبیعی واگذار کرده شده است که این هم باشد پیشگویی نمودن سیل‌های پیریخی و در رخنه‌شوی کل‌های رخنه‌شونده و در موسم تابستان باشد پیشگویی نمودن سیل‌های پیریخی نیز به عهده اگنتی با شناسی به عهده مرکز یخشناسی اگنتی با شناسی واگذار کرده شده است و در دوره زمستان باشد پیشگویی نمودن فرآمدن خفی فرآمدن ترمه حساب نمودن ترمه‌های فرآمده به عهده مرکز یخشناسی اگنتی با شناسی واگذار کرده شده. ما برای پیشگویی کردن وضعیت بها دادن وضعیت آنها و در آینده پیشگویی کردن آنها ما این معلومات‌های در سال‌های نوین جمع آورده شده رو با معلومات‌هایی که در دوام 65 سال فعالیت مرکز نیز جمع آوری نمودیم با آنها یک جای مقایسه کرده بعد حالت آنها رو پیشگویی کرده میتونه. البته هست بعضی برنامه‌های هستند که با استفاده از معلومات‌ها میتوانند مدل‌های گوناگون ساخته حالتی در آینده در کدام حالت قرار داشتن پیریخ‌ها رو ذخیره آبی رو پیشگویی کرده توانند. اما برای چنین برنامه‌ها باز هم قید می‌نمایم که معلومات‌های بسیار ساله ضرور است که در مرکز یخشناسی اگنتی نیز از اون سال‌های 1956 تا اینجا نیز حفظ گردیدند و ما آن را در روند فعالکار و فعالیت خود استفاده می‌بریم. از جمله یک از کارهای اساسی تا امروز از جانب متخصصان مرکز یخشناسی به اجرا رسیده این تشکیل و گذراندن مانیتورینگ پیریخ‌های کشور جهت آموزش حالت پیریخ‌ها، ذخیره‌های برف و سطح آبنوکی دریاهای کشور میباشد. همساله جهت معین کردن ذخیره برف برای پیشگویی کردن آبنوکی دریاهای جمهوری در دوره موسمی، مشاهده‌های ایروویزوالی در حوزه دریاهای قزلسو، یخسو، آب خنگاب، سرخاب، کمراب و کنسکی بالوآب دریای کوفرنیخان از جانب متخصصان مرکز یخشناسی گذرانیده می شود. همچنین در این برابر برای معین کردن ذخیره برف مشاهده‌های ایروویزوالی برای معین کردن حالت پیریخ‌های بلندکو، حالت کل‌های پیریخی و کل‌های رخنه‌شونده گذرانیده می شود که جهت پیشگویی کردن سر زدن آفت‌های طبیعی برای امین نگاه داشتن اهالی این معلومات‌ها خدمت می‌کنند. اینچنین در دایره برنامه با متخصصان مرکز یخشناسی اگنتی آبشناسی میسر گردید که اولین مرتبه کاداستری سیل یعنی کاداستری منطقه‌های سیل‌فرای جمهوری تاجیکستان تهیه گردیده با همگان پیشنهاد گردد که این یکی از هدف‌های اساسی نه تنها
барномаи давлатӣ, балки ҳадафҳои асосӣ барои агентии обошиносӣ мебошад ки барои пешгирӣ кардани аз бисёре аз зарарҳое ки вобаста ба офатҳои табиӣ, яъне вобаста ба селҳои мавсимӣ ва селҳое ки пиряхӣ ба амал меоянд хизмат хоҳад кард. Дар баъзе ҳавзаҳое ки аллакай то дар давоми солҳои гузашта то соли 2021 аз тарафи мутахассисони агентии обошиносӣ корҳои тадқиқотӣ гузаронида шудааст, мо аллакай метавонем гӯем ки баъд аз таҳлили ин маводҳо мо метавонем гӯем ки дар ин ҳавза вазъияти иқлимии ин ҳавзаҳо дар кадом ҳолат қарор дорад ва ҳолати захираҳои обии ин ҳавзаҳо дар кадом сатҳ қарор доранд ва дар оянда ба чӣ ҳолат онҳоро оварда расонида истодаанд. Ва боз як усули наве ки мо аллакай тӯли 3 сол аст ки ин усулро дар ҳамон пирях ва дар пиряхҳои дигари ҷумҳурӣ ва барои минтақаҳои селфаро, минтақаҳои тармафарои ҷумҳурӣ аллакай мо ин корҳоро низ анҷом дода истодаем ва аз тарафи мутахассисони Финляндия дар омӯзиш дар худи Финляндия мо аллакай гузашта омадаем. Ин ҳам бошад бо усули бо истифода аз таҷҳизоти парвозкунандаи бесарнишин ва ё дрон бо барномаи Pix 4D харитасозӣ ҳамон минтақаҳои селфаро, минтақаҳои тармафаро ва худи пирях низ ба амал меояд ки пас аз харитасозӣ метавонем ҳамон минтақае ки мо аллакай харитасозӣ намудем ба шакли 3D ва ё 3D ҳам гӯем, метавонем ҳамон минтақа ва ё ҳамон пиряхро ба ҳамин шакл аллакай пешниҳод намуда ва дар оянда ин ҳам бошад ба харитасозии пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон барои тайёр намудани каталоги пиряхҳои Тоҷикистон ва дар оянда барои омӯхтани боз ҳам ҳамон ҳудуди ҳамон пиряхҳо метавонад ин ҳам замина гузорад. ҷиҳати иҷрои бандҳои барномаи омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои соли 2010-2030 танҳо дар соли 2020 аз тарафи мутахассисони маркази яхшиносӣ ва зерсохторҳои агентӣ 25 корҳои тадқиқотии барфченкунӣ, 2 мушоҳидаҳои аэровизуалӣ ҷиҳати муайян кардани захираи барф, ҳолати пиряхҳо, кӯлҳои пиряхӣ, кӯлҳои рахнашаванда ва ҳолати майдонҳои чарогоҳӣ дар 8 пиряхи репрезентативӣ ва дар як кӯли рахнашавандаи ҳавзаҳои гуногуни кишвар корҳои тадқиқотии экспедитсионӣ гузаронида шудааст. ҳамчунин ҳамасола аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносӣ дар моҳҳои январ, феврал ва март гузаронидани корҳои барфченкунӣ бо усули пиёда дар ҳавзаи дарёҳои гуногуни кишвар, барои мисол дар минтақаи Майхӯра, ҳушери Гурке ва Такоби ҳавзаи дарёи Варзоб, минтақаи Сангвори Нуробод Лайрон ва Камароби ҳавзаи дарёи Обихингоб, минтақаи Ғунд ва Ванҷоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, минтақаи Саритоғи ҳавзаи дарёи Зарафшон, минтақаи Муъминободи ҳавзаи дарёи Яхсӯ. инчунин дар доираи барнома бо на танҳо мутахассисони маркази яхшиносӣ, инчунин мутахассисони марказ якҷо бо мутахассисони хориҷа низ дар пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мониторингҳои комплексиро ба роҳ мондаанд. яке аз чунин давраҳое ки як қатор экспедитсияҳои байналмилалӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монда шуда буд, яъне соли 2015-2016 мебошад ки дар ҳангоми гузарондани корҳои тадқиқоти экспедитсионӣ дар ин солҳо яке аз пиряхҳои асосии ҷумҳурии Тоҷикистон, пиряхи Феченко, мутахассисони маркази яхшиносӣ якҷо бо мутахассисони Амрико ва Русия дар он корҳои экспедитсионӣ гузаронданд. тавре зикр карда шуд, аз ҷониби мутахассисони марказ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола мониторинги пиряхҳои кишвар бо усулҳои гуногун гузаронида мешавад. дар ин баробар дар доираи иҷрои бандҳои барномаи омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои соли 2010-2030 соли қабл баҳри ҷалби мутахассисони ҷавон ва рӯи кор овардани ҷавонони лаёқатманд аз ҷониби маркази яхшиносӣ, агентии обу ҳавошиносӣ дар якҷоягии омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи миллӣ ва донишгоҳи омӯзгории экспедитсияи омӯзишӣ гузаронида шуд. ба андешаи коршиносони соҳа, роҳандозии чунин экспедитсияҳои омӯзишӣ дар рушди қобилияту нерӯи зеҳнии донишҷӯёни риштаи обу ҳавошиносӣ ва самтҳои вобаста ба он мусоидат мекунад.
барои ҷалби мутахассисон дар оянд якчанд маротиба курсҳои омӯзишӣ ҳам барои мутахассисони худи агентӣ, ҳам барои мутахассисони ҷавон, яъне барои донишҷӯён низ ба роҳ монда шуд, ки худи соли гузашта низ аз тарафи мутахассисони агентӣ бо дастгирии лоиҳаи Осиёи Марказӣ дар пиряхҳо, дар яке аз пиряхҳои ҳавзаи дарёи Зарафшон корҳои илмӣ тадқиқотӣ гузаронида шуд, ки дар он донишҷӯён аз донишгоҳи миллӣ ва аз донишгоҳи омӯзгорӣ ҷалб гардиданд, ки ба онҳо на танҳо самти пиряхҳо омӯзонида шуд, инчунин бар онҳо самти гидрология, метеорология, иқлимшиносӣ ва чӣ тавр ба роҳ мондани тадқиқотҳои равандҳои метеорологӣ бо дастгоҳҳои замонавӣ низ ба онҳо гузаронида шуд. То ба анҷом расидани ин барнома яке аз ҳадафҳои асосие, ки ба нақша гузошта шудааст, ин омода намудани каталоги пиряхҳои тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки инчунин каталог дар аз солҳои 68 то 88 соли асри гузашта низ аз тарафи давраи шӯравӣ низ ба роҳ монда шудааст. Акнун бошад мо кӯшиш намуда истодаем, ки ин каталоге, ки дар солҳои 35 сол 40 сол пеш таҳия гардида буд, аз нав эҳё дода барои боз ҳам дуруст дарҷ намудани ҳолати пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар оянда барои пешгӯӣ кардани вазъияти онҳо, яъне омода намудани моделҳои пешгӯикунандаи вазъияти пиряхҳо, вазъияти захираҳои обии ҷумҳурии Тоҷикистон, мо кӯшиш намуда истодаем, ки дар доираи ин барнома ба ин ҳадафҳо расем. бо дигаргунии иқлим ва болоравии ҳарорати глобалӣ, ки таъсири бевосита ба захираи бузурги обии кишварҳо расида истодааст, қабулу амалинамоӣ чунин барномаҳои давлатӣ, хусусан барномаи омӯзиш ва нигаҳдории пиряхҳои Тоҷикистон барои соли 2010-2030 аз нигоҳи коршиносон саривақтӣ буд ва ин барнома дар ҳамбастагии барномаву стратегияҳои дигари қабул гардида дар самти тағйирёбии иқлим дар ҷумҳурӣ метавонад нақши боризро дар пешгирӣ аз сар задани паёмадҳои хатарноки тағйирёбии иқлим дар оянда иҷро намояд ва амалишавии комили ин барномаву стратегияҳо умедворӣ аз камшавии таъсири тағйирёбии глобалӣ на танҳо ба Тоҷикистон, балки ба Осиёи Миёна аст.